саломи пур аз меҳру муҳаббат ва моломоли таманниёти хуҷастаи моро бипазиред, бинандаҳои арҷманд. имрӯз 23 феврали соли 2021 мелодист ва барномаи субҳи Тоҷикистон аст манзури шумо. расо 28 сол қабл дар ҳамин санаи фархунда аввалин паради ҳарбӣ дар шаҳри Душанбе баргузор гардид ва ин гузашти низомӣ аз таъсиси қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тозаистиқлоли Тоҷикистон пайғом расонид. сарфи назар аз он ки қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи хушку холӣ таъсис дода шуд, тавонист дар давоми 28 сол ба як сохтори мукаммал ва пуриқтидор табдил ёбад. саҳми сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ташкил ва такмили инфрасохтору иқтидори моддию техникии қувваҳои мусаллаҳ калидӣ аст. имрӯз барномаи субҳи Тоҷикистон баҳри ҳазорони хизматчиёни ҳарбӣ ки имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳ адои хизмат менамоянд бахшида шудааст. дар давоми 28 сол қувваҳои мусаллаҳ аз бисёр озмоишҳои сахту сангин сарбаландона гузашт. аз таъсис ва такмили қувваҳои мусаллаҳ ҳамкорамон Шаҳло Раҷабзода маълумот медиҳад. марҳамат, тамошо кунед. дар ҳар давру замон ҳеҷ як давлат бе қувваҳои мусаллаҳи худ вуҷуд дошта наметавонад, чунки ин қувва сулҳу субот, оромию осоиштагии мардум ва амнияти кишварро таъмин менамояд. соли 1992 Тоҷикистони соҳибистиқлол ба таъсиси қувваҳои мусаллаҳи худ шурӯъ намуд. 18 декабри ҳамин сол аз ҷониби раиси шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон қарор дар бораи таъсиси қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расида таъсис дода шуд. 23 феврали соли 1993 нахустин паради ҳарбӣ баргузор гардид ки он рӯз расман саҳнаи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ эълон карда шуд. артиши миллӣ имрӯз дорои се нави қушун, яъне қушунҳои хушкигарди қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, қушунҳои зудамали қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва қувваҳои ҳарби ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ доро буда, вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ки қисми таркибии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бар мегирад, имрӯз дорои дастгоҳи марказӣ, истоди генералӣ, шӯъбаву хадамотҳои алоҳидаи он ва ғайр аз ин соҳиби донишкадаи ҳарбӣ ва литсеи ҳарбӣ мебошад. ҳамаи ин нишонаҳои истиқлолият аст. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзҳои таъсисёбӣ се марҳиларо паси сар намудааст. даври аввал ин ташкилу фаъол кардани мақомоти ҳарбӣ, қисмҳои низомӣ ва дигар муассисаву идораҳои қувваҳои мусаллаҳ буд. марҳилаи дуюм рушду камоли артиш, баланд бардоштани омодагии доимии ҷангӣ ва татбиқу истифодаи таҷрибаҳои пешқадам дар омӯзиши мақомоти идорӣ ва ҳайати шахсӣ мебошад. даври асосӣ ин бунёди навъҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва таҳкиму тақвият бахшидани иқтидори ҷангии онро дар бар мегирад. қайд кардан ба маврид аст ки артиши миллӣ ин худ зода ва ҳамқадами истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафта, имрӯз баҳри баланд бардоштани омодабошии баланди ҷангӣ бо нишон додани интизому хубу намунавӣ барои пойдорӣ, сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, якпорчагӣ доимо омода аст. дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби хатмкунандагони донишкадаи ҳарбӣ, академияҳои олӣ, кишварҳои дохил ва хориҷ қабул карда шуда, дар тамоми ҷузу томҳои вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми шароитҳо аз қабили хонаҳои маишӣ, хонаҳои маданӣ, хонаҳои фароғатӣ, майдончаҳои варзишӣ, ҷойи хоби сарбозон муҳайё буда, рӯзҳои дарҳои кушод эълон гардидааст, то ки ҳар як хизматчии ҳарбие ки имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳ хизмат карда истодааст, падар, модар, хоҳар ва аъзои оилаи онҳо омада дидан намоянд ва аз рафти хизмати онҳо ошноӣ пайдо намоянд.
пешвои миллат дар ҳалли масъалаҳои мустаҳкам кардани иқтидори мудофиавии кишвар диққати махсус зоҳир намуда, онро аз рӯзҳои аввали таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ таҳти назорати доимии худ қарор доданд. ҳамзамон бо дастуру супоришҳо ва дастгирии сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар гарнизонҳои Хатлону Суғд, Хорух, Душанбе ва ноҳияҳои тобеи марказ, садҳо биноҳои маъмурию ситоди қисмҳои ҳарбӣ, комиссариятҳои ҳарбӣ, хобгоҳҳои аскарону афсарон, синфхонаҳои таълимӣ ва дигар иншооти зарурии низомӣ бо сифати баланд мавриди истифода қарор дода шуданд. бо истифода аз ин шароит родмардони ватан содиқона хизмати ватан модарро ба ҷо меоранд. قسم به نام نیکی رفتگان، قسم به روحی پاکی بهر این وطن به زیر خاک خفتگان، قسم به اوج این سما و خاکسار این زمین، قسم به روزهای رفته و روزهای نیکی بعد از این که اسکران با وفای میهنیم، به خلق هم دل و به ملک هم تنیم، که در دفاع امن خلق و دولتیم، پی هر امر پیشوای ملتیم. قسم به آرزوی پرامید مادران، قسم به عشق پاک بی‌غبار دلبران، قسم قسم به قلب صاف طفلکان، قسم قسم به پیرهای دل جوان که اسکران با وفای میهنیم، به خلق هم دل و به ملک هم تنیم، که در دفاع امن خلق و دولتیم، پی هر امر پیشوای ملتیم. با نشان و بی نشان همه کسی وطن، قسم به هر گلی وطن، قسم به هر خسی وطن، قسم به هر نوای و هر سرود دلرسی وطن، قسم به مرزی همچو مرزی جان قلم روی مقدسی وطن، قسم که اسکرانی با وفای میهنیم، به خلق هم دل و به ملک هم تنیم، که در دفاع امن خلق و دولتیم، پی ادای امری پیشوای ملتیم. قسم به نام نیکی رفتگان، قسم به روحی پاکی بهر این وطن به زیر خاک خفتگان، قسم به آرزوی پرامید مادران، قسم به عشق پاکی بی‌غبار دلبران، قسم به خلق دلگشاد و با وفایمان، قسم به ملک دلگشا و با صفایمان، قسم به راهی راست و محیب رهنمایمان، قسم به عزم خلق سازی پیشوایمان، که اسکرانی با وفای میهنیم، به خلق هم دل و به ملک هم تنیم، که در دفاع امن خلق و دولتیم، پی هر امر پیشوای ملتیم، که اسکرانی با وفای میهنیم، به خلق هم دل و به ملک هم تنیم، که در دفاع امن خلق و دولتیم، پی هر امر پیشوای ملتیم،
тамошобинони иззатманд барномаи субҳи тоҷикистонро идома медиҳем ва дар ҳамин қисмати барнома вобаста ба мақому рисолати занон дар сафи қувваҳои мусаллаҳ суҳбате меорем бо хизматчии ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон шаҳло шоххоҷаева. дар ибтидо мехостем вобаста ба мақом ва рисолати занон дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон чанд сухан бигӯед? имрӯзҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон дар зери партави сиёсати оқилонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ мақоми зан дар ҷомеа хеле боло рафта истодааст ва дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон занон хизматчиёни ҳарбӣ низ бо садоқату ҷасорат адои хизмат менамоем ва бо эҳсоси баланди фахр метавон гуфт ки дар баробари мардони шуҷоъ мо низ сарбаландона содиқона ҷони худро баҳри ҳимояи ватани азизамон ватани маҳбубамон сипар менамоем ва аз ободиву озодиву осоиштагии ватанамон мефахрем ва меболем. албатта гуфтанӣ ҳастам ки барои баланд бардоштани савияи дониш ва сатҳи касбиятӣ мо аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола барои донишомӯзӣ ва касбомӯзӣ ба донишгоҳҳои олии кишвар ва хориҷи он ба таҳсил равон карда мешаванд ва албатта дар сафи онҳо занон хизматчиёни ҳарбӣ низ ҳастанд ва ин боиси фахри мо аст. дар чорабиниҳо ва омӯзишҳое ки барои баланд бардоштани сатҳи омодабошии ҷангӣ равона карда шудааст дар пойгоҳҳои низомӣ мо занон хизматчиёни ҳарбӣ низ иштирок меварзем ва нотарсиву далерии худро нишон медиҳем. дар омӯзишҳои касби вазифавӣ дар хориҷи кишвар ширкат варзидем ва ин гӯии он аст ки тоҷикистони мо обод аст, тоҷикистони мо дорои сулҳу осоиштагии поянда аст ва дӯстии халқи моро бо дигар ва халқҳои дунё нишон медиҳад. оё шумо ба он андешае ки хизмат танҳо хоси мардон аст розӣ ҳастед? албатта розӣ нестам, зеро ки ман хизматчии ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ ҳастам ва дар баробари ман бисёр занон хизматчиёни ҳарбӣ ҳастанд ва дар дигар сохторҳои низомӣ хизмат карда истоданд дар баробари мардон албатта. ва рисолати баланди низомиро мо низ сарбаландона паси сар карда истодаем ва гуфтанӣ ҳастам ки рӯҳияи ватандӯстӣ ин танҳо барои мардон нест. мо занҳо низ дорои ин рӯҳия ҳастем ва ҳамавақт пешвои миллат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ мақоми зан дар ҷомеаро баланд иброз медоранд. рӯз қайнамудед дар паёми навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат ҷиҳати саҳми назаррас доштани занону бонувон дар пешбурди фаъолияти ҳарбӣ ки дар таъмини амниятту субот дар ҷомеа назаррас аст, бисёр ҳам як таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд. албатта зан модар худ тавлидгари насл аст ва тарбиятгари насл аст ва ин вазифаи пурмасъулро дар қувваҳои мусаллаҳ низ бо сарбаландона иҷро намуда истодаем, яъне бо сарбозон муомилаи нек доштан, муомилаи модарона доштан, бо ғамхорӣ суҳбат кардан. ин ҳам бозгӯи он аст ки модар дар ҳама ҷо модар аст ва имрӯза ҷавонон рӯҳияи меҳанпарастии хешро аз оила гирифтанд ва ба волидайни онҳо ташаккури зиёди хешро аз номи тамоми афсарон ва хизматчиёни ҳарбии қувваҳои мусаллаҳ расондани ҳастам. мо низ занон хизматчиёни ҳарбӣ бояд баҳри дифои кишвар бо рӯҳияи шикастнопазир вазифаҳои хизматӣ ва ҷониамонро сарбаландона паси сар гардонем, то ин ки барои насли ояндаи худ як ватани ободу озод ва чӣ тавре ки мо мебинем ки тоҷикистон гулгулшукуфон аст, онро ба чунин шакл ва боз аз ин ҳам беҳтар мерос гузорем. хушбахтона имрӯзҳо ҳурмату эҳтироми сарбозон ва афсарон нисбат ба хизматчиёни зан дар қувваҳои мусаллаҳ хеле баланд аст ва мо аз ин ифтихор мекунем. изҳори сипос ба шумо барои суҳбат. тамошобинони иззатманд, вобаста ба нақш ва рисолати занону бонувон дар сафи қувваҳои мусаллаҳ суҳбате доштем бо шаҳло шоххоҷаева, хизматчии ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон. инҷо суҳбати мо ба анҷом мерасад. саҳифаҳои дигари барномаи субҳи тоҷикистон идома доранд. дар идома моро ҳамроҳ бошед.
бо мустаҳкам кардани пояҳои давлатдорӣ таъминоти қувваҳои мусаллаҳ бо техникаву таҷҳизот ва силоҳу лавозимоти ҷангӣ тадриҷан беҳтар гардид ва маҳорату малакаи ҷангии ҷузу томҳои низомӣ низ тақвият пайдо кард. ҳукумати мамлакат ҷиҳати тарбияи кадрҳо ва таъминоти қувваҳои мусаллаҳ то имрӯз тадбирҳои муҳиму саривақтиро амалӣ намудааст ва ин равандро дар оянда низ идома медиҳад. гузориши навбатӣ ҳамкоронамон дар ин хусус таҳия шудааст ва он моро ба идомаи барномаи ҷашнии субҳи тоҷикистон мепайвандад. ҳамин гузоришро бо ҳам тамошо мекунем ва баъдан аз коргардони барнома Шаҳбоз Муродализода дархост мекунем ки баҳри рӯсурхӣ ва дилгармии сарбозону афсарон як таронаи ватандӯстонаро пешниҳод намоянд. сатҳи омодабошии ҷангии ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳ дар ҳар давру замон аз маърифати ҳуқуқӣ ва таълиму тарбияи хуби афсарону сарбозон, сайқал додани донишҳои сиёсиву низомӣ ва эҳсоси баланди ватандӯстиву садоқатмандии хизматчиёни ҳарбӣ вобастагии зиёд дорад. ҳанӯз аз рӯзҳои аввали таъсиси қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо вуҷуди мушкилоти зиёди иқтисодиву молиявӣ аз марҳилаи аввали таъсиси артиши миллӣ ҳукумати мамлакат ба таҷдиду аз навсозии инфрасохтор ва таъсиси ҷузу томҳои низомӣ эътибори ҷиддӣ дода дар баробари омодасозии мутахассисони соҳа ба ташкили воҳидҳои алоҳида ва таъмини онҳо бо техникаву таҷҳизоти муосир шурӯъ намуда буд. дар як муддати нисбатан кӯтоҳ барои такмили иқтидори мудофиавии мамлакат аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба таъсиси қушунҳо аз ҷумла қушунҳои зудамал асос гузошта шуд. қушунҳои зудамал имрӯз як ҷузъи муҳими қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб ёфта вазифаҳои ба дӯш доштаашро ба таври лозима иҷро менамояд. имрӯз дар сафи қушунҳои зудамали вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон афсарони касбӣ фаъолият менамоянд ки аксарияташонро мутахассисони ҷавони дорои малакаи баланди касбӣ ташкил медиҳанд. дар қушунҳои зудамал тамоми шароитҳои зарурӣ барои хизмати ҳайати шахсӣ муҳайё буда, муҳимтар аз ҳама ҷавонони имрӯза бо ҳисси баланди ватандӯстиву садоқат ба ватан дар сафи ин қувваҳо бо як рағбату шавқи зиёд хизмат менамоянд. бояд зикр кард ки дар даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳз бо дастгирии бевоситаи пешвои миллат сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳ генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар давраи навсозии артиши миллӣ имрӯз дар тамоми қисму воҳидҳои низомии вазорати мудофиа ва дигар сохторҳои қудратии кишвар барои афсару аскарон пойгоҳҳои ҳозиразамони ҳарбӣ бунёд гардиданд. воқеан яке аз муҳимтарин масъалаҳое ки нуфузи кишварро дар арсаи ҷаҳонӣ муқаррар карда метавонад ин қудрати ҳимоявӣ ва техникаи артиши миллӣ мебошад. баҳри баланд бардоштани қудрати ҷангии ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳ айни ҳол пойгоҳҳои тамоми қисмҳои низомӣ бо техникаву лавозимоти мухталифи ҳозиразамони ҳарбӣ, заминаҳои хуби моддиву техникӣ ва дигар шароитҳои муосири хизмативу маишӣ ва ҳам таълимӣ бунёд ва муҷаҳҳаз гардонида шудааст. мавриди зикр аст ки қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон гарчанде ҷавон бошад ҳам, лекин дар ин муддати кӯтоҳ он ба як нерӯи бузурги қудратманд табдил ёфта қодир аст ки дастоварду манфиатҳои давлати соҳибистиқлол, сохти конститутсионӣ ва ҳаёти осоиштаи мардумро ҳимоя ва таъмин намояд. омодабошии ҷангӣ ин самти асосии фаъолияти хизматии мо хизматчиёни ҳарбӣ ба шумор мерафад. бо мақсади баланд бардоштани омодабошии ҷангӣ дар асоси нақшаи чорабинии асосии вазорати мудофиа ва барномаи махсуси тайёрии ҷангӣ ҳамарӯза бо хизматчиёни ҳарбӣ машғулиятҳои гуногуни ҳарбӣ вобаста ба баланд бардоштани савияи дониши онҳо ва малакаи ҷангии онҳо гузаронида мешавад. инчунин мунтазам дар асоси нақшҳои зикргардида бо ҳайати шахсӣ дар доираи созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъӣ, созмони милали муттаҳид, созмони ҳамкориҳои Шанхай машқҳои байналхалқии ҳарбӣ чӣ дар дохили кишвар ва чӣ берун аз он гузаронида мешавад ки ҳайати шахсии мо дар он иштироки фаъолона дорад. баланд бардоштани иқтидори мудофиавии кишвар ва беҳтар сохтани
шарту шароитҳои хизмати ҳарбӣ имрӯз пеш аз ҳама зери таваҷҷӯҳ ва ғамхорӣ бевоситаи сарфармондаи олии қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад, ки ногуфта намонад, маҳз ҳамин ғамхориҳост, ки имрӯз сафи шаҳрвандони ихтиёран ба сафи қувваи мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон омадагон сол аз сол зиёд гашта истодаанд ва имрӯз дар тамоми қисмҳои ҳарбӣ тамоми шароитҳои маишиву хизматӣ фароҳам оварда шудаанд. Инчунин ҳайати шахсии қисмҳои ҳарбӣ бо тамоми техникаву технология ва силоҳҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гашта шудаанд, ки ҳайати шахсии қувваи мусаллаҳ омодаанд, ки имрӯз ватани азизу маҳбубамонро муҳофизат намоянд ва бар зидди тамоми таҳдиду хатарҳои имрӯзаи ҷаҳон мубориза баранд ва то нафаси охирин ҳатто ҷони худро дариғ надошта ин сарзамини биҳиштосоро муҳофизат намоянд.
عزیزم من رهی سرحد گرفتم آلیلا برای دشمنان خنجر گرفتم آلیلا بگو از ما بگو با هم وطن ها آلیلا با کاری مهنی خود سر گرفتم آلیلا تناز است لیلا بال یک پرواز است لیلا یار یک سرباز است لیلا لیلا مرحبا لیلا بگو از ما بگو با دل بری ما آلیلا بگو از ما با یاری از کریم آلیلا اگر مردانه در سرحد بیمانی آلیلا همیشه میشوی تاجی سری ما آلیلا تناز است لیلا بال یک پرواز است لیلا یاری یک سرباز است لیلا لیلا مرحبا لیلا بغیر از تو کسی دیگر ندارم بجز عشق تو ای عسکر ندارم اگر مردانه در سرحد نمانی عزیزم با پیش دوست و دشمن سر فرارم منو سربازمون مردی نبردم آلیلا کی سربازی بود درمانی دردم آلیلا اگر از دشمنان نام بیمانه آلیلا قسم خوردم به خانه بر نگردم آلیلا بیا یاری هم باشیم یاری هم غمخواری هم باشیم دل برو دلداری هم باشیم یاری هم باشیم сагро дар урфият беҳтарин дӯсти инсон гуфтаанд. ҳамин аст ки садоқати саг дар ҳама давру замон ва ҷову макон ситоиш шудааст. از زحمت و وظیفه‌های کینالاکا همکارمان بنفشه یوسفی گزارشی را تهیه نموده است. با هم تماشا میکنیم. кинология аз ҳамбастагии аввалини ҳайвонҳои хонагӣ сагҳо сарчашма мегирад. кинология чун мафҳум аз забони юнонӣ ҳамчун илми саг тарҷума шудааст. дар ҳақиқат ҳам кинолог ба таълим ва тарбияи сагҳо машғул аст, насабномаи онҳоро барои парвариши босалоҳият меомӯзад, барои ба даст овардани насли дараҷаи олӣ шароит фароҳам меорад. дар ин ҳолат ба сагҳои зоти ҷангӣ ё шикорчӣ диққати махсус медиҳад. маҷмӯи пурраи сифатҳо, хусусиятҳои физикӣ, хусусиятҳои фаъолияти олии асаби ин ҳайвонҳоро инсон барои эҳтиёҷоти худ истифода мебарад. кинолог кӯмак мекунад ки маҳорат ва малакаи сагҳо барои расидан ба ҳадафҳои муайян истифода шавад. самтҳои асосии фаъолияти кинологро парвариши сагҳои зотӣ, омӯзиш ва омодасозии сагҳо бо мақсади мушаххас аз қабили корҳои наҷот, ҷустуҷӯи маводи тарканда ё маводи мухаддир ташкил медиҳанд. аксар вақт аз хизмати кинологҳо дар хадамоти гумрук, қушунҳои сарҳадӣ, дар пажӯҳишгоҳҳои тадқиқотӣ фаровон истифода мебаранд. бо мақсади ҳифзи муҳофизати сарҳади давлатӣ дар мактаби тайёрии кинологӣ сагҳои хизматӣ дар намуди сагҳои ҷустуҷӯӣ, сагҳои посбонӣ, сагҳои қаравулӣ, сагҳои минаҷӯӣ ва махсус омӯзонида мешаванд.
бояд қайд намуд ки имрӯзҳо дар сарҳади давлатӣ барои дар сатҳи лозима муҳофизати сарҳади давлатӣ сагҳои хизматӣ ҷалб карда мешаванд ва сагҳои хизматие ки аз маркази таълимӣ ба ҷузи томои хушнои сарҳадӣ сафарбар карда мешаванд айни ҳол натиҷаи назарасро низ дода истодаанд. дар дидбонҳои сарҳадӣ айни ҳол сагҳои ҷустуҷӯӣ сагҳои посбонӣ истифода бурда мешаванд ва дар нуқтаҳои назороти гузаргоҳӣ бошад сагҳои махсус қобилияте ки айни ҳол саги хизматӣ дорад барои ҳифзи зарҳади давлатӣ боэътимод мебошад. мо ҳайати афсарони мактаби тайёрии кинологӣ тамоми кӯшишу маҳорати худро ба он равона месозем ки мутахассисони хурди сарҳадиро ба сатҳи лозима омода намуда ба сарҳад равона намоем, зеро муҳофизати сарҳади давлатӣ ин аз маҳорати касбии сарҳадбонон иборат аст ва ҳангоме ки сарҳадбон сарҳади давлатиро моҳирона ҳифз менамояд ин барои мардуми шарафманди тоҷикистон барои осудаҳол буданашон нақши муҳим мебозад. барои кинолог шудан дӯст доштани ҳайвонҳо кифоя нест. барои ин сабру таҳаммул, инчунин таҳсилоти махсус лозим аст ки анатомия ва психология, хусусиятҳои инкишофи сагҳои зотҳои гуногунро бо доруҳои байторӣ, генетика, зоотехника ва монанди инҳоро омӯзанд. маҳорати дар амал татбиқ намудани ин донишҳо низ ҷанбаи муҳими фаъолияти кинолог аст. хушбахтона имрӯз дар қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин самти муҳими фаъолият аҳамияти хоса дода шуда, аз маҳорату малакаи кинологҳои бо таҷриба хуб истифода мешавад. кӯшиш намуда истодам ки барои муҳофизати боэътимоди сарҳади давлатӣ дар тайёр намудани мутахассисони хурди соҳа баҳри дастгир намудани вайронкунандагони сарҳади давлатӣ дар хатти сарҳад ҳиссаи арзандаи худро гузорам. бехатарии давлат аз сарҳад вобастагӣ дорад. ба тарбияи кинологҳо ва масъалаи нигоҳубини сагҳои хизматӣ низ таваҷҷӯҳ зоҳир гардида, ин соҳа дар ҳоли пешрафт қарор дорад. зеро хуб эҳсос шуда ки истифодаи сагҳои хизматӣ дар иҷрои вазифаи бузурги давлатӣ ҳимояи марзу буми ватан ба сарҳадбонони мамлакат аз хиёнаткорону ҷинояткорони марзшикан хеле кӯмак карда фаъолияти онҳо натиҷаҳои назаррас дорад.